аз гузашта то ба имрӯз мардуми соҳиби илму соҳиби маърифати мо ба таълиму тарбияи фарзанд аҳамияти хоса зоҳир намуда пайваста кӯшиш менамоянд ки онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ҷавонмардӣ ва арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ба камол расанд. маҳз таҳкими оила таълиму тарбияи насли солиму соҳиби маърифат яке аз воситаҳои рушду нумӯи ҷомеа ва побарҷоии арзишҳои миллиамон ба шумор меравад. дар ҳар давру замон нақши оила барои таълиму тарбияи насли наврас яъне нақши асосиро мебозад ва дар ин замина аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо сохторҳои дахлдори шаҳрӣ нақша чорабинои мушаххас таҳия ва мавриди иҷроиш қарор дорад. аз ҷумла дар ин самт аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо раёсати вазорати корҳои дохилӣ, раёсатҳои кор бо занон ва оила, раёсати кор бо ҷавонон, раёсати фарҳанг ва раёсати тандурустии шаҳри душанбе аллакай аз оғози соли таҳсилии 2021-22 нақшачорабинои мушаххас рӯи кор омада мавриди иҷроиш қарор доранд. боиси зикр аст ки дар ҳар давру замон оила барои инкишоф ва таълиму тарбияи насли наврас яъне мавқеи асосиро мебозад ва дар ин самт мо аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе рӯзҳои шанбеи ҳар ҳафта дар муассисаҳои таълимии пойтахт рӯзҳои падару модар ташкил карда шудааст то ин ки падару модари азизи мо аз муассисаи таълимӣ дидан намоянд. дар ин замина робитаҳои хуби падару модар бо муассисаҳои таълимӣ таъмин карда шавад. падару модарон метавонанд ки дар ин рӯз аз раванди дарсомӯзии фарзандони худ, аз шароиту имкониятҳои муассисаҳои таълимӣ, аз рафти дарсомӯзии фарзандони худ яъне воқиф гарданд. боиси зикр аст ки тибқи таҳлилҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аксари он ҳуқуқвайронкунӣ, он ҷинояткориҳое ки дар байни ноболиғон рух медиҳад бештар дар вақти шабона аст ва дар ин замина он маҷлисҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ бо падару модарон баргузор карда мешаванд пеш аз ҳама ба падару модарон фаҳмода мешавад ки он уҳдадориҳое ки мутобиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд яъне ба зиммаи падару модар гузошта шудааст бояд бечуну чаро иҷро намоянд. ба хотири боз ҳам баландбардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар мамлакат қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул гардид. ин қонун барои беҳдошти ҳаёти кӯдакон, коҳиши сатҳи ҷинояткорӣ дар миёни онҳо замина гузошта масъулияти падару модарро дар таълиму тарбияи фарзанд боз ҳам зиёдтар мегардонад. гуфта мешавад ки баъди амалӣ гардидани қонуни мазкур робитаи оила бо мактаб боз ҳам беҳтар гардидааст. дар арафаи ҷашну чорабино аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо шӯъбаҳои маориф ва дигар сохторҳои дахлдори ноҳиявии шаҳрӣ дар самти пешгирии яъне шабгардии бемайлони хонандагон мунтазам корҳои тарбиявӣ баргузор карда мешаванд. боиси зикр аст ки яке аз масъалаҳои асосие ки қаблан дар яъне яке аз мушкилотҳои асосие ки мо агар гӯем хато намекунем ин ҳамкорӣ дар сатҳи зарурӣ набудани падару модар, оила, ҷомеа бо муассисаи таълимӣ буд. аллакай ин масъала ҳалли худро ёфт. аз соли 2017 дар тамоми муассисаҳои таълимӣ комиссияи ҷамъиятӣ вобаста ба татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мавриди амал қарор дода шудааст ва дар ин комиссия аз тамоми қишрои ҷомеа махсусан аз раисони шаҳраку маҳаллаҳо, он шахсони обрӯманде ки дар маҳаллаҳо дар ҳудуди фарогирии муассисаҳои таълимӣ яъне зиндагонӣ мекунанд шомили ин комиссияҳои ҷамъиятӣ шуданд ва дар ҳолатҳои зарурӣ дар муассисаҳои таълимӣ вохӯриҳои сайёр баргузор менамоянд ки то он кирдорҳое ки номатлубе ки аз ҷониби баъзе хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт рух медиҳад ба таври фаврӣ бо падару модарони онҳо ва дигар шахсони онҳоро ивазкунанда корҳои фаҳмондадиҳӣ сурат бигирад. инчунин аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе дар шахси масъул вобаста гардидааст ки тамоми он видео ва наворҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ вобаста ба одобу ахлоқи хонандагон умуман ноболиғон нашр мегарданд ба таври фаврӣ яъне вокуниш дода шавад ва дар ҳолати зарурӣ бо падару модарони онҳо дар алоҳидагӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ сурат гирифта шавад. ва яке аз масъалаҳое ки барои баланд бардоштани одобу ахлоқ ва дигар яъне сатҳи ҷаҳонбинии наврасон яъне шароит муҳайё менамояд ин ба китобхонӣ ҷалб гардидани онҳо мебошад ва соли 2022 аз ҷониби сарҳоисати маорифи шаҳри душанбе дар тамоми муассисаҳои таълимии пойтахт соли мутолиаи китоб эълон гардид. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз он шароиту имкониятҳое ки дар тамоми муассисаҳои таълимии пойтахт бевосита бо дастгирии раиси шаҳри душанбеи муҳтарам Рустам Эмомалӣ муҳайё гардидааст аз он баҳравар гарданд.
ба андешаи омӯзгорони макотиби ноҳияи фирдавсӣ волидайн бештарро ба муассисаҳои таълимӣ оварда дар дарсҳои фаннӣ, соатҳои тарбиявӣ ва дарсҳои кушод ки рӯзҳои шанбе баргузор мегардад иштирок намуда аз сатҳи дониш ва тарбияи фарзандонашон ошноӣ пайдо менамоянд. мақсади асосии қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар тарбия намудани кӯдакону наврасон дар рӯҳия ва тандурустӣ, инсонпарварӣ, ифтихор ба ватану ватандорӣ, тарбия намудани наврасону ҷавонони мо мебошад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе дар баробари роҳандозӣ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар ман фикр мекунам ки бисёр корҳои назаррасе ба анҷом расида шудааст. пеш аз ҳама ҳар як ҷанбаси соли таҳсил бо падару модарон ва шахсони онҳоро ивазкунанда баҳри баланд бардоштани таълиму тарбия бо хонандагону кӯдакон маҷлисҳои падару модарон баргузор карда мешавад. Падару модарон аз раванди таълим ва тарбияи фарзандон беуста огоҳ карда мешаванд ва дар баробари гузарондани ҷаласаҳои падару модарон ҳар як ҷанбаси чораки як, чораки ду ва ё нимсолаи яку дуе ки бошад ба падару модарон дар сатҳи баланд бардоштани таълиму тарбия огоҳномаҳо фиристода мешавад ки фикр мекунам баҳри баланд бардоштани таълиму тарбия хело ҳам таъсири худро расонда шудааст. қонуни мазкур баҳри баланд бардоштани таълиму тарбия раванди худро пурзур намуда шудааст. дар баробари баргузор намудани ҷаласаҳои падару модар ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дарҳои кушод барои ба таълиму тарбия фаро гирифтан ва ба дарсҳо иштирок кардану беуста аз давомот, беуста аз сатҳи донишазхудкунии хонандагон назорат кардани падару модарон дарҳои кушод таъсис дода шудааст. ҳар шанбе падару модарон ба дарсҳо иштирок карда шуданд ки беуста ин баҳри баланд бардоштани раванди таълиму тарбия дар муассиса мусоидат карда шудааст. тарбия ва ба камол расонидани фарзанд дар ҳама давру замон аз ташкили дурусти оила ва ташаккули маърифати оиладорӣ сарчашма мегирад. танҳо оилаи солиму соҳиб маърифат метавонад фарзанди хубро тарбия намуда ба камол расонад. ба воя расонидани фарзанд ва тарбияи дурусти онҳо вазифаи аввалин дараҷа ва масъулияти падару модар дар назди ҷомеа ва миллату давлат мебошад. оид ба ӯҳдадориҳои падару модар дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд зикр гардидааст. оила дар тарбияи фарзанд нақши калидиро мебозад, зиро он мактаби аввалини насли наврас аст. аз ин лиҳоз ҳар як падару модарро зарур аст ки ин вазифаи ҷонӣ ва қарзи шаҳрвандиро хуб дарк намуда фарзандони худро ба роҳи дуруст, омӯзиши илму ҳунар ва аз худнамоии технологияҳои муосир, ширкати фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ ва ободониву созандагии ватани азизамон Тоҷикистон ҳидоят кунанд, то тавонанд ки дар оянда аз фарзандони содиқу номбардори миллати худ ифтихор намоянд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд низ ҳидоятгар ба тарбияи наврасону ҷавонон аст. омӯзгорон ва падару модарон низ дар ин бобат ташаббус зоҳир намуда барои тарбияи дурусти насли наврас шароитҳои мусоидро фароҳам месозанд. бо вуҷуди ин ҳама чораандешиҳо нисбати таълими насли наврас мутаассифона нобулиғоне ҳастанд ки дар баъзе намуди ҷиноятҳо ҳамдастӣ доранд, ҳоло ки дар ин давра барои ҳифзи ватан модар худро омода намуда баъдан оилаи намунавие бунёд намоянд ва дар бунёди ҷомеаи солим саҳм гузоранд. вобаста ба ин дар муассисаҳои таълимӣ пайваста бо падару модарон, хонандагон, кормандони ҳифзи ҳуқуқ корҳои омӯзишӣ доир менамоянд. алоқаи байни падару модар ба мактаб буд ки имрӯз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. масалан аз ҷумла дар ҷанбаси олимпиадаи ноҳиявӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ҷои якумро ишғол кард ва дар олимпиадаи шаҳрӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ҷои дуюмро ишғол карданд. ин ҳам бошад, ман фикр мекунам ки алоқаи зичи муассисаи таълимӣ бо падару модар мебошад ва дар баробари ин мо ҳамкориро бо падару модар бениҳоят наздик кардаем ки хонандагонро ба маркази рушди истеъдодҳои ноҳия, ба маркази рушди истеъдодҳои шаҳр, ба маркази эҷодии кӯдакон ва наврасон беуста ҷалб карда шудем
خانندگان ما فارغ از درس ها به این مرکز ها بیوسته باز بهر بلند برداشتن تعلیم و تربیت خود به آنجا رفته کسب آموزی خود رو بلند برداشته شدند. بیوسته با در همکاری با مقامات های حفظ حقوق در 2 ماه یک مرتبه با پدر و مادران کارهای ترغیباتی و تشویقاتی آید به بیوسته بهر بلند برداشتن تعلیم و تربیت، آداب و اخلاق، بهر بلند برداشتن وطن دوستی، افتخار از وطن با خوانندگان با پدر و مادران ملاقات ها برگزار کرده می شود. дар баробари волидайн омӯзгорон низ корро дар талиму тарбияи хонандагон ҷонок намуда ғайр аз дарсҳои фаннӣ соатҳои тарбиявӣ суҳбатҳо доир менамоянд ки ин дар баландбардоштани сатҳи сифати таълим ва тарбия одоб ва ахлоқи онҳо мусоидат менамояд. таълиму тарбия нурест қалби насли наврасро равшан менамояд ва роҳ ба сӯи мақсадҳои нек калидест ки дари хушбахтиҳоро барои фарзанд боз мекунад. با ابتکاری خودی اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم پرزیدنت کشور امام علی رحمان قانون مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند به تصویب رسید که امروز کاری ما آموزگاران را چندین مراتبه آسان نموده است و باعث دستگیری هم هست که ما آموزگاران در پرتو این قانون با همکاری با پدر و مادران و شخصانی آنها را عوض کننده با خوانندگان هم کارهای فهماندهی میبریم و با آنها صحبت ها و خوری ها و جلسه ها میگذرانیم. در مؤسسه ما در برابر آنی که ما با پدر و مادر همکاری داریم خوانندگان امروزه ما تعلیم و تربیت خود را کوشش کرده ایستادند که هرچی خوبتر کنند با واسطه کتاب خواندن، با واسطه در المپیاده ها اشتراک نمودن، در آزمون های فنی اشتراک نمودن خود را صیقل داده ایستادند. сарчашмаҳои асосии таълиму тарбияро панду андазҳои ниёгони форсу тоҷик, мақолаҳо, зарбулмасалҳои халқӣ, ҳаёти рӯзгордида, асарҳои адибони тоҷик, рафтору кирдори неки оила, ҷомеа ва ғайра ташкил медиҳад. дар озмунҳои китобхонӣ ки имрӯз бо дастгирии худи президенти кишвар чандин озмунҳову олимпиадаҳое ҳаст ки хонандагони мо хушбахтона дар ин озмунҳо иштирок мекунанд. аз ҷумла фуруғи субҳи донои китоб аст ки хонандагони мо то даври шаҳрӣ рафта иштирок намуданд ва ҷойҳои ифтихориро сазовор гардиданд ва дар озмуни илм фуруғи маърифат хонандагони мо низ то даври шаҳрӣ сазовори ҷойҳои намоён гардиданд ва аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри душанбе ҳам худи хонандаро ва ҳам худи омӯзгорро қадрдонӣ карданд ва хонандагони мо имсол дар озмунҳои ноҳиявӣ шаҳрӣ иштирок намуданд аз фанҳои гуногун ки мо хонандагони зиёде иштирок намуданд ва аз ҳамаи ин хонандагон дар даври ҷумҳуриявӣ 7 нафар хонандагони муассисаи мо ба олимпиада роҳ ёфтанд ки хушбахтона онҳо тайёрии ҷиддӣ дида истоданд ва инчунин дар олимпиадаи номӣ низ 2 нафар хонандаи мо аз фанҳои гуногун сазовори ҷойҳои аввал ва дуввум гардиданд ки ҳамаи ин пешравиҳо, ҳамаи ин дастовардҳо ба воситаи ҳамкорӣ бо падару модар, ба воситаи ана ҳамин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар мебошад ки мо омӯзгорон бо волидайн ҳамкории зич дорем. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд волидонро дар тарбияи дурусти фарзандон беаҳамият намегузорад. тибқи қонуни мазкур волидон ба амалҳои ғайриқонунии фарзандон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. аз қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд чанд сол сипарӣ шуда бошад ҳам мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки бархе аз волидон дар тарбияи фарзандон ҳоло ҳам беаҳамиятӣ зоҳир менамоянд. дар муассисаҳои таълимӣ бо чунин падару модарон корҳои фаҳмондиҳӣ суҳбатҳо доир менамоянд то ки онҳо дар таълим ва тарбияи фарзандони хеш масъулият эҳсос намоянд. масъалаҳои дигаре ки дар самти
تعلیم و تربیه نسل نورس مورد بررسی قرار داده می شود. این پیش از همه با عیونیت و دیگر واسطه های خونیش به درس آمدن خوانندگان می باشد. فکر میکنم که این یک از مسائل هست که به واسطه به کمک و دستگیری اویلا ما نمیتوانیم این مسئله موردی یعنی حل خود را بیابد. اگر پدر و مادر عزیز ما در وقتی به مکتب به مؤسسه تعلیمی گسیل نمودن فرزند خود نظارت را جدی نماید و از مؤسسه تعلیمی بعد از اون که خواننده با اویلا می رود و از روند درس آموزی فرزند خود واقف باشد، فکر میکنم که یگان حالت های نامطلوب در بین نابالغان یعنی سر نمیزند. اگر اون امکانات و شرایط و اون محفل هایی که در مؤسسه تحصیلات ایلوگی پایتخت راه اندازی شده ایستاده است خوانندگان ما ثمرناک استفاده برند، سطح صفت دانش خوانندگان باز از این هم بلندتر می شود و اون طلبات جامعه امروزه که به متخصصان کسبی یعنی ضرورت دارد از حساب خوانندگان پایتخت متخصصان کسبی سطح بین المللی آماده گردیده برای آبادی کشور عزیزمان یعنی سهم خود را میگذارند. والدین بعد عملی گشتن قانون مذکور درک نمودند که پیش از همه تربیه فرزند از اویلا خانواده سرچشمه میگیرد. بنابراین آنها نیز سعی و تلاش برای نموده ایستادند که فرزندانشان بیشتر به کتاب و کتابخوانی راه آورند و در هر گونه آزمون و المپیادهای نهیوی اشتراک نموده نامبرداری ملت و وطن خویش گردند.